لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. ассалому алейкум тамошобинони азиз, умедворам ҳамагитон хуб ҳастед. хуби шумо орзуи ҳамешагӣ ман аст. влоги имрӯзамона тайёрӣ ба субҳона кардан сар мекунем. ҳама чизро ман намехел тайёр кардам. ози насиб карда боша барои дастархона мебарем. ба мо иштиёи таом қадоми хурдеса ба ваё ҳам иштиёи таом. дар ҷа бошад тайёрӣ бо хӯроки абед. дар хӯроки абед ман камтарак тифтели мекунем бо макарон. дар фаршмон ман андохтам пиёзаи тиёркабро овардам, андохтам як дона пиёзи калон, баъдан намак, мурч, ҳамашон хушро аралаш кардам. ман намехел шарикчашон мекунему, баъдан сар мекунем тайёр кардани хӯрокмона. тамошобинони азиз, влога то охирша тамошо кунед, дастгирия фаромӯш накунед, видеоро поделиться кунед. имо ватсапода касоне ки сообщество дорад сообществода монед. манам ҳатман аз шуморо мемонам дар сообщество. тифтели монан намехел бирён шудак сирхак шид бигем. медозем помидора қати камтар бо хушру бирёншон мекунем. помидор ки хушру бирён шудак ҳамаш тайёр шудан. баъд ман камтар дар хона вай андохтам. зирабои бигем ай болгарӣ кадагӣ будам. дурунушда хай ҳама чиз аста помидору камтар сабзиам дохтагӣ будам дари. ай ҳаваям якду қошуқ дохтумша. баъд лавлои рис. тои маҳсулотамон тайёр шудан, ама макарона камтарак обда ҷӯшондум. бисёр не, яъне як ду бор ҷӯшид гирифтум, оби хунукда шуштум як бор. ҳозир макаронша меандозем дурунида, хушро аралашон мекунем, даҳанша пӯшида мемонем, камтар дам мегираву баъдан хӯрока мекашем. на макарона лакай тайёрон. ҳозир дегда меандозем макарона. хӯроки абеди мо тайёр шудан ҳамехел омада. камтар намехел рӯша фасонӣ мекунем. ба мо иштиёи таом қадоми хурдеса ба ваё ҳам иштиёи таом. дар ҷа боша тайёрӣ бо ба хӯроки шома. тамошобинони азиз, ҳамин рӯзи дароз хӯрок тайёр кунем бигем. хӯроки абед, шому, субҳона ҳамехел бигем рӯз бегаҳ мешавад. хӯроки шомон камтарак гӯшти гӯспанда бирён мекунам барои шавҳар. ман гӯшти гӯспанда нағз намебинам, намехӯрам вапше. баъд дар инҷа то хӯрокмон тайёр шуда, намехел салату чизоша ман тайёр кардастам. гӯштмон дар бораи пилта мондагим, сковородка гарм шудаста. ҳозир мемонем гӯштдорам мепазем. влога то охирша тамошо кунем. хӯроки шомонам тайёр шудан ҳамехел омад. ами сковородкаш қит мебарем гармак, барое ки рӯғани гӯспандӣ дар ҳаво ях мекунад ку барои ҳавай. ба мо иштиёи таом қадоми хурдеса ба ваё ҳам иштиёи таом. влоги имрӯзаро дар ҳаминҷо ба охир мерасонем. аз ҳамагитон миннатдорам барои дастгириҳо, барои суханҳои хуб. шумо ҳастед ки канали мо пеш меравад. ҳамаш ба дастгирии шумо аст. хайр дар паноҳи худо бошед мардуми хуби мусалмони рӯи дунё. то видеои оянда худованд ҳамагита нигаҳбон бошад.